Зиндагиро дӯст дорам, ҳам саҳар, ҳам шоми тор, гоҳ ханда, гоҳ шодӣ, гоҳ ашки шашқатор. Ман шикоят аз касе ҳаргиз надорам дар ҷаҳон. Зиндагӣ бо созу сӯзаш туҳфаи Парвардигор. Ассалому алайкум, дӯсти азизу гиромӣ. Шукргузорӣ калиди фаровонӣ ва баракати илоҳӣ аст. Ҳар субҳ, ҳар рӯз ва ҳар шаб ба хотири он чӣ доред ва кӣ ҳастед шукргузорӣ кунед, то неъматҳои бештаре барои шукргузорӣ дарёфт кунед. Бигузор Аллоҳи Ҳақ шуморо аз хорӣ-ву зиллат ҳифз кунад ва дар камину канори худаш ҳамеша нигаҳ дорад. Илоҳо, ҳар он касе ки моро ёд дорад, дар ёди ту бод. Бигузор Аллоҳ аз кулли офату бало, дарду ғаму беморӣ, ҷаҳлу ғафлат, мусибат, дарди сари фарзанду наздиконатон шудан ҳифзатон кунад. Аллоҳ илму фаҳму